Салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Ман бо шумо Омураи Ниҳом километр. Бародаро, видеои имрӯза дар бораи як канали монетизасиядор меравад. Бародаро, видеои имрӯза дар бораи як канали монетизасиядор меравад. Хоҳиш мекунем пеш ай ҳами ҳатман ва аз видеои оянда бохабар шед. Бародаро, як канал тайёр шудагиай. Канал дорои 1360 подписчик дорад. Дар ин канал шумо подписчик ҷамъ намекунед, соат ҷамъ намекунед. Фақат видеои монтаждора мепартоед, сума кор мекунед. Канал монетизасияш гиронай, сообществаш гиронай, прямой эфирш гиронай. Метавонед ки прямой эфир кунед. Суперчатш гиронай, ишқилм ҳама чи канал гиронай. Ҳатто канал сум кор кардестай. $10 долларам дора. Канал нархш 15000 рублей. И аксия қатъяй. Канал 20000 буд, ай 22020 15000 кадагим. Просто канало бисёр шудаге, бояд буфуршем. Барои мо шумо дамо аксия кадагим 15000 да канали монетизасияш гирона мехарӣ. Ҳозир YouTube суми хуб додестай. Шумо метавонед дар YouTube блогершен, видеои тенҷа синимат када партоен ва суми хуба кор кунед. Кадомеда ҳами канал дар корай ва мехоҳад ки ай YouTube сум кор куна, рақамҳои рӯи экранда занг бизанед ва бо шумо хати алоқа мебурем ва чахчах мекунем. ҳозир технология пеш рафтестай. Шумо метавонед ай YouTube сум кор кунед. Евро, сомонӣ, доллар, ширақ. Саме главни ҳами видеоро монтаж када партоен ки качествои видео зур боша тамом. Подписчик худаш мебиёя, просмотр худаш мебиёя, лайку худаш ҳамаш омода мегира. Саме главни качество дошта бошад. Масалан, нашава ки ба телефон любой ҷо сёнка куди партои киномастер хати бидурен я монтаж кунед, я сухан бинависед, ягон чӣ кунед ҷа. Боқи худованд ҳаматон нигоҳбон боша. Лайка фаромӯш накунед, ай видеои оянда ба хабар шед. Баъд соатҳои YouTube ишқилиб барои канало чӣ саволот доред, настройка, любой хел саволот не, саволотона ҷавоб медем, ёрдамтон мекунем. Лайка меҷиқем, Тоҷикистон ба пеш.